Калинин яке аз минтақаҳои беҳтарини шаҳри Душанбе барои хонаҳои ҳавлигӣ, кӯчаҳои калону таъмиршуда, мактабу масҷидҳо, мағозаву дорухонаҳо, барқ ва оби доимӣ, инчунин канализатсияи шаҳрӣ. Шароити хонаҳои ин минтақа аз хонаҳои баландошона ягон камӣ надорад ва дар ҳамин минтақа мо якта ҳавлии фурӯшӣ дорем. Суруғашро мефаҳмонем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи масҷиди нав, аз ин тараф 112 микрорайон. ҳавлии фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёре баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба мана ҳамин кӯча медароем, рост мерем. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ, кӯчаи Қабодиён, хонаи рақами 17, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. ҳавлӣ дар умум иборат аз 3.5 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. ҳуҷҷатҳояш 100% қоидавӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. бинед чӣ қадар фишори об баланд аст. биноҳои ин ҳавлӣ кӯҳна мебошанд. барои ҳамин шумо метавонед ин ҳавлиро харидорӣ карда ба ҳазур ҳамашро чапа карда як бинои нави замонавӣ бардоред. дӯстони азиз, пеш аз гуфтани нархи ҳавлӣ хотиррасон мекунем, нархи хонаҳо дар минтақаи Калинин бениҳоят қимат мебошад, чунки нархи замин дар ин ҷо қимат аст. нархи худи ҳамин ҳавлӣ 1,599,000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. муомилаи хуб дорад барои харидорҳои аниқ. дӯстони азиз, барои ҳамин рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг занед, омада аз пешдида маслиҳат кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. хотиррасон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 007 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.